салому алейкум мухлисони ММА. ба канали шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. генерали ислом махачев ва волкановский барои муҳорибаашон дар UFC 284 эълон шуд. ғолиби мусобиқаи UFC 284 ва қаҳрамони феълии вазни сабук ислом махачев барои пирӯзӣ дар набард ба александр волкановский австралиягӣ $1.1 миллион ба даст овард. ҳадафи ӯ волкановский бошад камтар, яъне $1.8 миллион ба даст овард. яир родригеси мексикоӣ ки дар қуввоозмоии асосии UFC 284 ғолиб омад, $270,000 ва рақибаш ҷош эмети амрикоӣ бошад, $95,000 гирифтаанд. варзишгари дигари рус ки дар ин мусобиқа ширкат дошт, зубайра тухугов, $24,500 гирифт. барои риоя накардани вазн ба андозаи 30% ҷарима шуд. рақиби ӯ аз бразилия элвис бреннер аз ташкилотчиён $38,500 гирифтааст. барои бреннер ин аввалин дебюташ дар UFC буд. нурулло алиев сафар ба шаҳри лас-вегас. имрӯз сафарашро нурулло дар инстаграмаш гузошт. ёддаст мешавем ки 2 ҳафтаи дигар мондааст барои муҳорибаи варзишгари машҳури тоҷик нурулло алиев. ӯ аввалин варзишгар дар тоҷикистон мебошад ки дар UFC ширкати бонуфузтарини ҷаҳон баромад хоҳад кард. ҳарафи ӯ рафаэл алвес мебошад. дар бораи ин ва дигар хабарҳои варзишӣ дар телеграм каналамон хабарҳо мегузорем ки ссилкааш дар комментария ҳаст. дар омада обуна шавед. дӯстони азиз, тахфифи зимистона. ин либосҳоеро ки шумо мебинед метавонед ҳамагӣ бо нархи 1700 рубл харидорӣ кунед. кам мондааст. ҳаракат кунед то размери шуморо дигар кас харидорӣ накунад. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран буда худи ҳозир нависед. дӯстони азиз, ин буд видео омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд ва комёру комгор бошед.